мегӯянд дунёи ботинии рассомонро мешавад аз асарҳояшон пайдо кард. Онҳо бо рангҳои гуногун ҳиссу ҳоли хешро ба асарҳояшон интиқол медиҳанд. мешавад як бор ба асарҳои онҳо назар кард ва дарк намуд, ки чӣ гуна ҳаяҷону фикру андеша доштанд. дуруд дӯстони азиз, барномаи мегӯянки аст ва мо тасмим гирифтем, ки дар ин барнома роҷеъ ба фаъолияти эҷодии як нафар рассоми ҷавону муваффақ Лайло Қурбонова қисса кунем ва омадем ба устохонаи эшон ва роҷеъ ба ҳунари он кас суҳбат мебарем. дуруд ба шумо. Салом. Хуб ҳастед? Коратон хуб аст? Мо омадем, ки роҷеъ ба асарҳои эҷод кардаи шумо, роҷеъ ба корҳои эҷодии шумо суҳбат кунем. Мегӯянд, ки шумо аз зумраи он рассомоне ҳастед, ки бештар аз рангҳои шод истифода мебаред. бештар корҳои эҷодиятон масалан дунёи шоду рангин дорад. Бале, ман рангҳои равғанӣ бисёртар истифода мебарам ва манзаранависӣ, натюрморт, композитсия бисёр тасвир мекунам. Азбас ки манзараҳои хеле зебо дорем, манзараи худамонро тасвир карданро нағз мебинам. Бетараф буда наметавонед ин қадар зебоии тавистон мебинед. Корҳои манзара гуфтед, чӣ гуна аст? Бештар корҳои шумо мегӯянд, ки реалӣ аст, не? Шумо дар асоси реализм корҳои эҷодии худро масалан рӯи кор меоред. Хоса ин табиати зебо. Куҷо аст инҷо? Инҷа Варзоб аст. Дараи Варзоб. Хуб, рафтед инҷо? Мо бисёр тобистоно сайру гашт мекунем, манзараҳои зеборо ё ки сурат мегирем, ё ки этюд мекунем, рафта дар ҳамонҷо мо тасвир карданро нағз мебинем. Бале, хеле зебо аст. Фасли баҳор аст, не? Бале. Фасли баҳор. Хоса фасли баҳор фасли хеле қулай барои рассомон аст, не? Рангҳои бисёрам аҷоиб дорад. Фикр мекунам, ки барои рассомон фасли баҳору тирамо ҷолиб аст. Бале, бале. Тирамо рангҳои зарду вайҳа сурху рангҳо зиёд аҷоиб дорад ва баҳор ки бештар сабз мешавад рангҳо. Тасвир кардан ба хело ҳам аҷоиб мебурад. Ин асаратон кадом сол эҷод кардед? Ин 3 сол пеш. 3 сол. Инам моли шумо аст. Дар болои коғаз гуаш, рангҳои гуаш хати ба рамқа дар рамкаи шишагӣ гирифта мешавад. Ин жанри хос аст, ки бо масалан унсурҳои миллӣ ҳамин гуна тасвирҳо офаридан? Ай миллӣ ҳисоб мешавад, баъд ин фикри ман буд. Мисол ки фикрони ҳам ҷа шутуру ҳам орнаментҳои миллӣ истифода бурдагӣ. Мегӯянд, ки дар баробари оне ки шумо табиатро дӯст медоред, дунёи реалиро дӯст медоред, ҳамчунин таваҷҷӯҳ ба таърих низ зиёд доред, не? Албатта. Бале. Хуб, ин асаратон чӣ аст? Ёли тамом шудагӣ нест, инам натюрморт дар жанри дигар намуд мебошад. Яъне ки кӯзҳо ҳастану леки дигар намуд тасвир кардаи композитсия ба дохил мешавад. Вале нотамом аст, ин давом дорад. Албатта ки тамом ки шуд дар намоиш мемонем. Хуб, чӣ илова мекунед ба ин? Масалан аз нигоҳи як тамошобини оддӣ фикр мекунем дигар кори тамом шудааст? Дар як гамма тасвир кардам, ки рангҳои ором мебошад. Мисол хеле ягон ранги дигар надорад, ки мисол дар чашм дигар намуд натовад. Оромдиҳанда мебошад. Ва оромиш мебахшад ин гуна рангҳо ба равони одам. мегӯянд, ки тапиши қалби инсон бо нигоҳ кардан ба рангҳои гарм боло меравад ва нерӯву қувваи тоза ба ҷисм ворид мегардад ва боис мешавад, ки вуҷуди инсон эҳсоси гармӣ кунад ва ҳисси меҳмоннавозӣ дар ӯ пайдо шавад. ва ин дар ҳолест, ки рангҳои сард мисли сабз, обӣ ва бунафш сабаби эҷоди ҳисси оромиш, розолудагӣ ва афсурдагӣ мешавад. Лайло Қурбонова вобаста ба ин назария дарсҳои инфиродӣ ба шахсони мухталиф медиҳад ва бо рангҳо ба равони инсонҳо таъсир мегузорад. мо дар эҷодияти ӯ бештар рангҳои рӯшанро мушоҳида кардем, вале дар ин баробар рангҳои сард низ хеле барҷаставу зебо дар эҷодиёти ӯ инъикос ёфтаанд. اینجا باز یک مصوره دیگه دارید مانند به مینیاتور است نه؟ بله اینم مینیاتور بوری میشد و اینم کمتر فکری من بود. درختی انار چخه که از محبت عشق اویله در نظر دارد. سرفرزندی برامقه انار را تصویر کردم.
اینجا رنگ‌های قلم بیشتر استفاده شده که موی قلم؟ نه اینم گوهش می باشد. آها. اینم قلم قطی بعد رنگ‌های گوهش‌ها استفاده بردگی می‌کنیم. و این تصویری خیلی زیبا. بولونگی هم رنگی چقدر هم مینیاتюра میشد هم خیلی اینم فکرانی خودم می باشد کامپوزیسیا چقدر که می‌بینید نقشوی گردوش با کشیدم. دخترک‌ها هستن. دخترای رقصش تصویر کردم با نمود دیگر. ریالی نیست و با دیگر. بله. عجیب. اینم گوهش رنگای گوهش می باشد. از کی به همین گونه ژانر رو آورده؟ چون من بیشتر کارهای شما رو می‌بینم مثلا آمیخته با ریالی و تخیلی هست و بیشتر میل به ریالی می‌کند. می‌تونه؟ بسیارتر ریالی کار میکنم لیکن کم کم با خیلی هم کار کردن در کار که فکرونی واسه میکنم. یعنی تفکر انسان رو بای میکنه. بله. عجیب. خب این مصوره خرد اینم ژانر عجیب است. این چه ژانر است؟ اینم کامپوزیسیا با داخل میشد. چقدر که میبینید درخت ارنامنت هم است با رنگای سبز و است که بسیار هم شهر ما زیبا میباشد. رنگای سبز رو بسیار استفاده بردم. و درختی که گل کرده است. مصوره بالا و هم زمستان لیکن زمستان میباشد که این هم ریالی نیست. درخت همچون کامپوزیسیا یعنی که رنگای کم لیکن تصویر کردم که همچون برف است. برف میباره. خنکی ها. عجیب خیلی تصویر زیبا. و با رشته هم کار میکنه؟ از همه چی یک کار کرده میشه. اینجا سه نمود رشته را استفاده بردم که ای رشته چند نمود کامپوزیسیا کار کرده میشه. فکرای وسیع کرده میشه. و یک تصویر خیلی جالب است. بهار است. بهار است. هوا گرفته است و انتظار است که باران میبارد. این مناخروم نام دارد که دیگر رنگای استفاده برده نمیشه. یعنی که فقط سه رنگ دارد. اینجا فکر میکنم سه رنگ است نه؟ نه اینجا خیلی رسومی قطعی ما بسیار رنگ استفاده میبریم لیکن دیگه آدم میبینم میگن که 2 یا 3 نمود رنگ است. خب چی رنگ استفاده بردید شما؟ خیلی سیاه استفاده میبریم کبود. اینا سیاه هستن. سرخ لیکن شما سرخ در اینجا نمیبینید. سرخ همینجا باید کم کم باشد. بله. بعد آخر رنگ آسمانی فضا مثلا و تصویرهای دیهه تصویرهای روستا بیشتر در کارهای شما دیده میشه. روستا را دوست می‌دارید؟ بسیار هم دیهه کشی دوست می‌دارم و بسیار از شهر بیرون میریم که دیه‌ها را دیده از خود کنیم. چقدر که می‌بینید بسیار دیهه تصویر کردم. بسیار هم معقول. خیلی جالبه. فکری کودکی رو در نظر دارم یا که چقدر که درمون دیهه شما در دیهه بزرگ شده؟ اکو چقدر در خونه بابای بیبی هم خیلی میرفتیم و میستودیم فکر که در کودکی باشیم ده خیلی بعد احساسی کودکی که بسیار هم با هوس کار میکنم. بله خب ببینید اینجا سه تصویر دیهه است و همشون با یک سبک ایجاد شده است. در همون حالتی که همین تصویرها رو ایجاد کرده فکر میکنم یک حس و حال داشته. راستی که این ژانری که دامین کشیدگی هم کاری که تصویر کردم من این را از خود چقدر که اگر شما دونید اگر خالتای کارتوشکا می باشد در خونه ایستادگی بود در بالای همین اینم با مناخروم داخل میشه برای که رنگای بیگانه نیست فقط یک گام با میرد یک احساسی و حقیقتی کار سر کردم و خیلی با دیگرو معقول اومد بعد کلکسیون کمتر زیادتر کردم. زیاد کرده. من فکر میکنم که در همین ژانر در همین مثلا سبک کارهای بیشتر کرد خیلی جالب میشه. یک نمایش خاصی همین گونه ژانر با همین رنگ. راست که تکلیف کردم اسی باشد وقت شود کار میکنیم. بله. یا نمایش بهتری میگذارم. خب در چارچوبه‌های خرد کار کردن سخت نیست ببینید. چارچوبه خرد است ولی خیلی دقیق کارانه و زیبا جا آفریده شده است. فکر میکنم کاری سخت است تصویر کردن در اون. نه اگر شیشته مایده کار کنی میشه برای که مایده کلون فرقش نه همین وقت وایتر میگیرد و بسیار هم کاری که ناز بینی به هوس کار کنی اگه مشکلی ندارد. بله این رنگ ها خب و اینجا یک تصویر دیهه دیگه هم هست. ببینید همین دیهه هایی که شما میروید عیناً همین گونه هستند یا اینکه از خیال و تفکر خودتون همین گونه ابراز میآفرید؟ بسیارش ای خیالات هم میشه نوشه من اینوش این دیگر تکنیکایی که در میشکوی نبود اینو در بالای خلص میپوشن متریالی که ما میکشیم خلص. عجیب خیلی زیبا. این نفری که در
тасвир аст ки аст? кас падарам мебошад, азбаски шумо медонед, ман шогирди падарам Қурбонов Муродулло мебошам. Чандин сол да дасти падарам шогирд будам, устози ман будам, падари ман будам. Бисёр чизро аз падарам ёд гирифтам. Бисёр сахтгир будам, мехостанд ки ман рассоми нағз шавам. Рости гап, аз хурдсолӣ мастерскои падарам мерафтам. Дар куҷо буд устухонаашон? Тарафҳои Вайба будам. Ваданасос ҳамҷои ҳавличо будам, дар як рассомо ҷо ташкил кардаги буданд, ҳамҷо устухона мерафтам. аз кӯдаким хати падарам будам. Рӯзама хати тасвир мекарде дар кӯдакият? Мерафтам коғазҳое гирифта тасвир мекардам. Ва падарам мефтам ки расом беҳад душвор мебошад, духтур шав. Мефтам ки не ман мисли шумо мешавам. Оли хело то падарам расидам. Вақти зиёд дар кор асту. Яке хурсанд ҳастам ки ҳамин соҳае гирифтам, касби падаро гирифтам. Хуб, падаратонам дар ҳамин жанр, агар хато накунам, мегӯянд ки дар ҳамин жанре ки шумо бештар кор мекунед, жанри реалӣ кор мекарданд. Яъне шумо хостед ки ҳамин мактаби падарро идома диҳед? Падарам портретисти беҳтарини Тоҷикистон буданд. Манзаранавис, натюрморти беҳтарин тасвир мекарданд. Дар музеяам ҳастанд кӯрошон. Бароям бисёрам кори реалӣ бисёр доштам. Хулас ино худи шумо тасвир кардед? Намоиш буд дар коллеҷ, вазифа доштам ки хеле чанд намуд кор кунаму баъд устози худ падари худамро тасвир кардан хостам. Бале, беҳтарин, олӣ. Хуб, инҷо як портрети дига аст. Ин ки аст? Бале, ин картина номаш Блокадница мебошад, кори падарам аст. Кори падаратон. Бале. Шумо корҳои падаратонро ҳамроҳатон мегиред? Албатта. Бале. Хуб, шумо гуфтед ки бештари корҳои падарам дар осорхонаҳо аст. дар ин баробар аз шумо ҳам ҳаст? дар баъзе осорхонаҳо, дар намоишҳои мухталифе ки дар Тоҷикистон шудан иштирок кардед? Ҳамчунин дар намоишҳое ки дар хориҷи кишвар? Ҳастам, бале, дар Қазоқистон аст, дар Қирғизистон аст, ба дигар шаҳрҳо ҳастанд ки корҳои маро маъқул карданд. Дар онҷа натюрморт буд, якташ манзара буд, ҳар хел, жанрҳои ҳар хел. Бале. Хуб, меоянд, мебинанд хориҷиҳо бештар таваҷҷӯҳ доранд ба корҳоятон? лайло қурбонова узви раёсати иттифоқи рассомони Тоҷикистон ва ҳамчунин омӯзгори мактаб-интернати махсуси ба номи Миратулло Атоев мебошад. ӯ соли 1981 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. хатмкардаи донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон аст. ӯ дар тӯли фаъолияти эҷодияш 2 намоиши персоналӣ ташкил намуда, дар бештар аз 20 намоиши фарҳангӣ ширкат варзидааст. асарҳои ӯ ҳамеша дар намоишҳои рассомони Тоҷикистон ва хориҷи кишвар ба намоиш гузошта мешаванд. дар офаридаҳои ӯ ишқу муҳаббат, ватан ва арзишҳои муҳими миллӣ инъикос ёфтаанд ва ин офаридаҳо ба тамошобин хушҳоливу дилгармӣ мебахшанд. инҷо куҷо аст? Инҷа норак мебошад. Бисёр норак мерафтем, беҳад манзараҳои зебо дорад. Бале. ранги рӯшан аст? Шод аст? Рӯзона офтобӣ. Бале. Хуб, ин тасвир? Бале, ин корҳои падарам мебошад, сирен. Охрон корҳои падарам мебошад, барои ман хеле азиз мебошад. ҳамеша дар миёни тасвирҳои худ ҷо медиҳед? Хеле ҷолиб аст. олӣ. ва монанд ба ҳамин жанр як тасвири дигар аст. Инам кори падаратон ки аз худатон аст? Не, ин аз худам как этюд мебошад. Мо барои бисёртар кор кардан этюд мебарем, бисёр кор мекунем. Майда дасти мо аз кор ақиб намонад. Кам кор кардан метавонад ки ба худи рассом зарар расонад. Бале, мо бояд фақат дастомон қалам бошад ки мо фақат шабрӯз кор кунем. Дар хона ба фикр мекунам боз ҳам утоқи корӣ доред ҳамеша? дар кадом ҳолато тасвир мекунед? Ман бисёртар шабона. Шабона вақти оромӣ, вақте ки ҳеҷ кас халал намерасонад, шабона биёд кор аҷоибот мешавад. Аҷоиб. Ин тасвири баҳр? Ин тасвири баҳр мебошад ки бисёрам рангҳои гарму хунук дорад. ранги гарм ва сард? Бале. ин тасвири уқоб? ин тасвири уқоб бисёрам паррандаи зебо мебошад. Ман мехостам ки ҳамин паррандаро тасвир кунам.
ҳам инҷа чизе ки мебинед ҳам туман хаёлӣ қафо пеш ва реалӣ албатта хеле ҳам уқуби зебо дар ин манзара зебо мекунад. ва идомаи силсилаи деҳа ҳамун тасвирҳо хеле ҷолиб аст. бале ҳамун коллексияи давом дорад. Ин дар мишкавина тасвир кардаам. 3-4 ранг аст. бале ин ҳам ҳамун силсилаи Инам дар ҳамин, деҳа. Хуб чаро хостед ки дар ҳамин тасвири шумо анор масалан пора шуда бошад? ман рости гап анор кашиданро хеле ҳам дӯст медорам. ин натюрморт чихе ки дулона ҳаст, баъзе рамзҳои миллӣ дорад ва анора ҳам хелиша наза ҳам шикастагӣ бисёрам зебо метавонад дар натюрморт. пура бисёрам зебо мекунад. аксари рассомон ҳамин кори натюрмортӣ мекунанд. анқариб ҳамаи рассомон. Хуб чаро ба ҳамин жанр бештар таваҷҷӯҳ мекунанд натюрморт? Хуб чӣ таъсир мегузорад ба кори эҷодии инсон? ин чизе ки маъқул аст ба ҳама ором мекунад ё ки чихе ки ҳамин ҳар рассом ба фикри худаш кор мекунад. дар ман бошад мисол натюрморт миллӣ қатӣ бошад бисёрам зебо метавад ва мешинам кор мекунам хело ҳам оромбахш мебошад. бале аҷоиб аҷоиб. Хуб гуфтед ки корҳои падарро ҳамроҳи худ дорам. бо дар куҷо аст? мешавад ки бале ҳо дар инҷа корҳои падарам ҳастанд ки бисёрам ман азиз медорам ва дар як кабинет ҷо кардагиам. барои ман хело ҳам қиматбаҳо мебошад. барои мо нишон медиҳед? майлаш рафт. ман донишгоҳи институт ва санъат дизайна тамом кардам. лекин ай хурдсолӣ ҳамин касбро аз худ кардаам. яъне заминаҳои ибтидоиро аз падар гирифтед? бале мисол ай хурдсолӣ қати падарам кор мекардам маро раҳнамоӣ мекарданд. бале инам кори падаратон аст? инам кори падарам мебошад. чихе ки мебинед беҳад кори реалӣ мебошад. бале хеле ҳар як чиз ва алафу мисол баргои чӣ қадар воқеӣ ҳастанд. бале бисёрам дар дил равшан мебошад. бале ва ҳамин жанри реалиро на ҳар кас аз уҳдааш мебарояд, на ҳар рассом. чӣ қадар иро воқеӣ офаридани як тасвир бале кори сахт аст. бисёрам тоқат дар кор, асаб тоқат дар кор ки ҳар як чизро нишон додан дар кор. бале ҳамин ҷо аст? бале мароҳмат. иҷо утоқи кориатон аст? бале хуб чаро инро тасмим гирифтед ки дар утоқи кориатон фазои шуморо тасвирҳои падар иҳота кунад? бисёрам илҳом мебахшад? ҳавасманд ва илҳом мебахшад. идея медиҳанд ҳамин тасвирҳое ки инҷо идея аст? метиҳад мисол аре ҳар як кор чанд кор карда мешавад. ин бале ҳар як намуна мешада барои ман. бале бошки падарам ин корҳои бисёр хеле мегаштанд, ай шаҳр берун мерафтам, тасвир мекардам, этюд бисёр гаштагиам, бароям бисёр аз худ кардам хеле беҳтар. як картинаи машҳур доштанд, ин эпизоди ҳамон кор мебошад. инҷа деҳа ва ё буд. рости гап ин корҳое ки солҳои 83, 80, 70 чанд ман хеле хурд будам. мисол баъди 80, 83 ман ҳоли майда будам, баъди 90 соло кам кам уже фаҳмишам вай ҳастам, дар ёдам аст. бале ин тасвири калоне ки дар ин ҷо гузошта шудааст чӣ тасвир аст? чихе ки инро мебинед, ин оилавӣ мебошад. падарам тасвир кардагиан намасту душамин ки мешад. бале 2000 инҷа масалан донишгоҳи миллии тоҷикистон аст. албатта. хуб ин дарёи душанбе. хуб шумо куҷо ҳастед? ман инҷа ҳастам. падарам мебошанд, модарам мебошанд. инҷа акай калоним қати янгам, акай хурдим қати янгам. ин тасвир соли 2004 2004 сол тасвир карда будам. фикр мекунам ин дигар як тасвири хонаводагӣ аст дар ин оилавӣ кор бале. мебошад. бисёрам барои ман азиз. бале воқеан хеле зебо аст. аҷоиб. хуб фикр мекунам ки корҳое ки шумо эҷод мекунед ва корҳои падаратон ки ҳаст, ин тасвирҳо дар баробари оне ки табиати зебои тоҷикистонро инъикос мекунанд. ҳамчунин вақте як сайёҳ як шаҳрванди кишвари хориҷӣ ба тоҷикистон меояду ҳамин тасвирҳоро бо худ мегирад, як муаррифии сайёҳии тоҷикистон низ мешавад. бале бароям дарам хеле ҷои аҷоиб. бале галереям ро мавзӯи ҷойгир хеле зебо ҳам кардам. ҷой гирифтед. ташаккури зиёд ки имрӯз дар Раҳмат барномаҳоро калом. ҳамроҳӣ кардед ва мо ҳам Раҳмат аз калом. тамошои тасвирҳои зебои шумо хеле лаззат бурдем. аз Раҳмат. тамошои тасвирҳои падаратон хеле лаззат бурдем. мутмаинем ки ҳамин роҳи падарро хеле хубу бо боварию бо
یک اراده قوی ادامه میدید. زحمت کلام. تشکر باوری زیاد. دارم که باز زیادتر کارو را ایجاد میکنیم. بله تشکر. خسته زحمت. نباشید. دوستان عزیز برنامه میگویند کی بود و ما این برنامه رو از کارگاهی یک نفر رسام موفق تاجیک، رسام جوان لیلا قربان و پیشنهادی شما کردیم. مطمئنم که این برنامه برای شما پسند آمد. تا دیدار دیگر خیر.